азизон, мо қадқади дарёи хоҷаи пок сарболо меравем ба деҳаи Зеварос. Мо дар роҳ бубинед асари селҳоро мебинем. Инҷо сел ана ин хел дарахтонро аз ҳар ҷо кандаю сарозер овардааст. тобистон сели калоне омада буд ва мана ин дарахтони бурсу арчаву ана беду зардолу ки инҷо овардаву дар ҳамин ҷо пат туфтааст ва болотар ҳам мебинем дарахтони зиёде дар ин ҷо хоб аст ва ин ҳама асари селу боронгариҳои фасли тобистон аст.